магазини 10 сомонада новинка омад. Тамошобинон аз сеюм дарвозаи пажарка. Ози ворид мегардем, ряди ростаки то охира меравем. Ози машмода нишон метим. Нигоҳ кунед духтаракои хушрӯ. Ҳами сеюм дарвоза ки ворид гаштен, дидена ряди нами ростакира то охирша меравем духтаро. Баъд дасти рост мегардем, ина то охира омадем, дасти рост мегардем, дуюм қатор медроем. Плакачон ҳастай 10 сомон. Ҳозир акция кардагиам бисёр чизонашона бо 6 сом, 7 сом, 8 сом ҳам хеле кардагиан. Хулоса баъд медонен нижни билоям овардиан 15 сомон. Биёен аз наздик бохтон буракои нава бинен. Ира бинен, буракора бинен. Акция боз ҳам акция. Духтарако медонен чи дар магазини 1001 майдачӯйда такпушам омадагиай, нижни билоям омадиан, бори Хитой. Кадомешам мегирен намиҷа 15 сомон будай. Марҳамат, тамоми намудаш ҳастай 15 сомон. Она вайсиёшам нишонтай 15 сомони. Бозори Корвон даян. Мана, ина моделакора нигоҳ кунед 15 сомон. Бозори Корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза даян духтарако. Сеюм дарвоза ки ворид гаштен, ряди ростаки то охира биёен духтаро. Баъд дасти рост мегарден. Ина мардонаям ҳастай ҳамаш 15 сомониай. Баъд дасти рост мегарден тамошобино. Дуюм қатор мешава магазини Хитоиё, магазини 10 сомона. Хулас ина ҳар он чизе ки мебинен ина миҷада акция шудага. Ина ино 5 сомон мачалочкаву, ина ино бинен 7.5 сомон, 7.5 сомон. Манаи тараф 7.5 сомон. Хулас ҳамаи чи доранд. 1001 майда чӯйда ҳастай. Ина бор омадай духтаро биёен ҳастаямаш. Ира бинен духтаро иглако бо омадай, иқа хушрӯш омадай 6 сомон. Марҳамат, ина касада дар корай биёен 6 сомонӣ. Мана чанд намудаш ҳаст 6 сомон. Бозори Корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза. Ҳами сеюм дарвоза ки ворид гаштен духтаро ряди ростаки то охира биёен, баъд дасти рост мегарден, дуюм қатор мешава. Ҳаминора ҳамаша акция эълон кардагиан 5 сомона. И тараф дига ҳар он чизе ки дидестен ку духтаро 5 сомон. Инҷа вешилка дора, веер доран, манахе вешилкао ҳастай. Хулас ҳамаш 5 сомон. Ана баъд нигоҳ кунед духтарако. Инаи фартуко чанд сомон? ишам 5 сомон нахе фартуко омадагиай. Баъд тупои оригинал доранд. И тупо чанда? ҳамаша? қахшрӯ 25 сомон. Ина марамат тупи футболни, баскетболни дар кор боша бори Хитой. ҳатман анами нуқтаи савдо биёен, аз наздик бинен, харидорӣ кунен. Посудаҳои новинка омадай. Духтаракои хушрӯ нигоҳ кунед 7.5 сомон. Мана чанд моделаш омадагай, чанд ваёи гилои хушрӯш омадагай. Кадомеша мегирен 7.5 сомон. Ана қисми поёнда ини калона боша 10 сомон. Мана иё чиқракан бад калонай 10 сомон. А дигарош бошад ҳамаш 7.5 сомон. Марҳамат, беҳад интихоб ва се омадагиай. Хоҳен ина биёен аз наздик бинед. Иёам 10 смая. Ина 10 сомон. Калони чиқракан 10 сомон. Ама инаи ваё бошад 7.5 сомон. Смайликоям 7.5 сомон. Баъда нехе бакало омад духтарако 35 сомон. А пачкаш 6 та дора 35 сомон. Ана хоҳен комплект мекунен. Комплект чанд смай? Подставкаш кати, а? Чихена тамошобино нигоҳ кунен. Подставкаш кати 85 сомон. Анам хел бакалои фасон. Бозори Корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза. Сеюм дарвоза даян духтаро ряди ростаки ями то охира биёен, дасти рост мегарден, дуюм қатор мешава. Баъд нимкосо инами савзора бисёр мепурсидан евростила. Ина омадай 10 сомон. Мана ина инош боша 7.5 сомон, а? Ино 10 сомон. Мана 10 сомон калониш. Ана баъд калониш 12.5 мешава. Ана баъд нигоҳ кунен иҷада лалиёи оши аст 12.5 сомонӣ. Бори Хитой. Иҷад ним косо ҳастай 6 сомон, а? 6 сомон. Ина косача ним коса хулас 6 сомон. Чанд гилиш ҳастай духтарако. Ина 6 сомонӣ. Ина миёшам 6 сомон, а? 12.5 15. Ина ёя 12 гуфтумо. Ё 15 смай лалиёи оши. 20 будам 15 сомон шудагиам. Хулоса ина нигоҳ кунед. Ина чанд намуд новинко. Ина нимкосара диден 6 сомон. И қисмам ози нишонтон битим бинен. Иноям 6 сомон. Гилакои фасон. Ина инош бо 7.5 сомон.
нархо ҳамаш ҳархелае. Яке арзон шудагай аз пешинада хеле арзон шудагай духтарако. Марҳамат биёен аз наздик бинен баъд харидорӣ кунен. Пасудара бинен чӣ қадр бисёрай. Гулакҳои 16 хушрӯ 16 хушрӯ. Инаҳо збор овардагиан ҷобаҷо кадистиян диден. Мана хоҳен биёен навинкора бинен. Иҷада 10 сомон ҳар хела хрусталини навинкоҳо. Ина ё 15 сомон шуда. Асар тигиракора диден духтарако 15 сомон калони фасонай. Духтарако инам хеле тортгирак бисёр мепурсанд. Марҳамат ина баландакша гуфтен инам ё баландакай. Нархшон 55 сомон 55 сомон. Инчунин иҷада бо термосои фасон доранд 40 сомон. Ина 80 сомон. Хулас чанд моделш омадаги ини калоноям 80 сомон буда. Иёш чанда? 140 сомон. Мана бинен охи тифал доран. Ина иҷада бо нигоҳ кунен ина хел ва яко омадаги пластмассако 10 сомон. Диден? 10 сомон. Ина поёмбудаги ёям ҳамаш 10 сомон. Одноразовый ва яко аста барои KFC мекунен ку духтаро 5 сомон я пачкада 10 та дора ба фикрам. Ина барои кӯдакотон ам як там хали мегирен. KFC тайёр мекунен хирсанд мешан кӯдако. Мана 7.5 сомон. Ина якора диден духтаро. Иниш 20 сомон. Ана ино бошад 10 сомон. Хулас бор бисёр аиҷада биёен бухтон як буракак тамошо кунен. Мана ин контейнеро 30 сомон. Ино барои макарон, донагӣ, мисол барои кухни, барои органайзер да. Хулоса дидена. Духтаракои тарелкачара бинен чӣ хел хушрӯчай барои кӯдако аҷоибот бо қошуқи вилкашам ҳастай. Ҳамқа фасонак нархош боша медонен 10 сомон ҳамагӣ. Марҳамат ина касседа дар кора метавонен биёен харидорӣ кунен. Ина ёям 10 сомая. Иҷада бо ина ин намудошам ҳаст. Бирӯзови цветам дора. Ина набурак 10 сомон. Марҳамат дӯстони азиз. Инчунин ана хел ва яко ҳаста. Органайзеро 10 сомон. Мана 10 сомон. Барои чой қоқ мегирен, намак мегирен. Ҳанам хеле ай. Баъд нигоҳ кунен собунои хитои гуфти гапо 5 сомая. Собуно 5 сомон. Айношон бошад 10 сомон. Бозори Корвон аиҷа магазини 10 сомона. Тарафи пажарка сеюм дарвоза. Неми сеюм дарвоза ки дромаден инжитки милара бинен 15 сомон калони хушвай. Тарафи тилобозор сеюм дарвоза биёен духтаро ряди ростаки то охира биёен дасти рост мегарден. Дуюм қатор да магазини 10 сомона плакатчон аст ба осонӣ меёбеншона. Ина хеле формочко барои яхая барои даруни холодильник мана барои ях мана 10 сомон. Ана хеле контейнерчо 7.5 сомон. Мана ино 10 сомон. Ина мыльницаи хушро доранд 5 сомон 7.5 сомон. Мана кузачои декоративни доранд 10 сомон. Баъда нахева яко 7.5 сомон барои даруни холодильника. Мана ина ино 5 сомон. И тараф да бошад зубочистка, гӯшковак, хулас ҳамаи чи ҳастай. Мана марҳамат. Ина духтарако ҳамин намуд лампора светильникора пристен ин ҳам лампа меша барои дарс тайёр кардани кӯдак. Ҳам светильник ҳам хушрӯчаи акция эълон кардагиан акцияи идона 20 сомон шудагиа. Бо ина хеле коробочкадан туҳфаям баранд. Мисол кӯдакотон ден рождения ҳамсинфош ҳамсояотон меранд. Ина меёра туҳфа баранд хушрӯчаи дидена 20 сомон. Беҳтарин вариант. Каседа дар корай марҳамат биёен доставка надорена. Доставка надоранд биёен хитон бозори Корвон духтаро тарафи пажарка сеюм дарвоза даян ҳамин сеюм дарвоза ки ворид гаштен духтарако то охира ряди ростаки биёен дасти рост мегарден дуюм қатор магазини 10 сомона. Ина ин тараф чизе мебинен ҳамаш 5 сомона диден. Иҷада танайлниям будай бо ина лакам ҳастай помадаям ҳастай румянаям аст. Хулас ҳамаш 5 сомон. Ана баъдан ва якош хушрӯ ё 7.5 шоначора диден духтаро 7.5 сомон тамоми намудуш ҳастай. Ана ба тенай ина хеле приколкиёян ё ҳамаш 5 сомонӣ. Ана хеле тангаандозакоям 5 сомона. Баъд ана ин наборакоям пинсепайку қайчича пинсеп ини хеле набороям 5 сомон. Ойначои фасон 5 сомон. Ина хеле шоткара пачкаш 5 сомон. Баъд ина хеле термосо доранд духтаро ина барои обноши кӯдако. Зима летаяна ҳам хунукира нигоҳ мекунанд ҳам вая гармира нархошон бошад. Ина ино 70 сом буд 50 сомон шид. Ина ё 90 сом буд 70 сомон 60 сомон ам хел шид. Хулоса то 20 сомонара дар иҷа анам хел
обнушак меёбен. Биёен духтарако бинен обнушаку бакалакои фасон омадагия. Инаи бакало бо кришка дорана. Барои падаркаям хушрӯ варианти беҳад фасонак. И чояни хушрӯ гарма как нигоҳ медорад, хунук боша, хунук нигоҳ медорад. Тамошобино марҳамат ина дар кортон боша. 25 сомон коробочка катян. Анаи моделошам ҳастай 25 сомония. Борои новинка 25 сомон. Баъдан духтаро инаи калоно бошад 15 сомон шидагия бакал. Диден марҳамат дар кортон бошад. Биёен бозори Коргон тарафи пажарка сеюм дарвоза. Дигар намуди бакало ҳаста иҷода 7.5 сомон. Диден 7.5 сомон. Инаи тараф 7.5 сомон бакалакои хушрӯ. Мана иноям 7.5 сомон 7.5. Мана чанд намуд доранд. бозори Коргон тарафи пажарка сеюм дарвоза. Сеюм дарвоза ки ворид гаштен рияди ростаки та охира биёен дасти рост мегарден дуюм қатор мешавад. Духтаро нигоҳ кунен 10 сомон обнушакои шишагӣ тобистона омадай 10 сомон трубочкош катяй. Баъдан ин моделшам ҳастай 10 сомон. Марҳамат кадомеша ки мегирен ишам вай дорад трубочка. Ҳамаш трубочка доран 10 сомони. Эйна иша нишонте ишам хушруча. Мана ин моделша бинен сердечка. Мана 10 сомон. Кадомеша мегирен 10 сомони. Ина марҳамат биёен. Ина қисми поёндаям ҳаст. Мана иноям ҳаст. Баъдан ин жемчугдоракора бинен чӣ хушрӯвакай. Иноям обнушакай дестки мана 10 сомон. Инам трубочка дора. Бозори Коргон аз иноям нишон метик ҷон. Ина 10 сомон ҳамаш трубочка доракан. Бозори Коргон даян тарафи пажарка сеюм дарвоза. Сеюм дарвоза ки ворид гаштен то охира биёен рияди ростаки баъд дасти рост мегарден дуюм қатор плакачон ҳастай 10 сомона гуфта навистагия. Хулоса инами тараф ҳамаш бакалу обнушаку ина ино бо 35 сомонаҳош ҳастай. Бутулкаву ҳамаи чӣ доран охе. Мана ҳам шишагӣ ҳам пластмаси. Инаи қисма бо нигоҳ кунен освежителои фасон доранд. Мана 3 донаш 10 сомон освежителя. Иёш 7.5 сомона. Ана инош бошад 5 сомон. Нигоҳ кунен освежитело чӣ хушрӯ 5 сомон. Ана баъд освежител барои мошин. Кубуш чӣ хелай? Зура. Истойки бошад. Хушрӯ. И чанд сомай? 5 сомон. 5 сомон. Марҳамат. Ина биёен бинен харидорӣ кунен. Иҷада тамошобинон нигоҳ кунен. Ҳама намуди ва яко ҳаста таҳпушам овардиям диден. Ина марҳамат чӣ ҳаст. Ино чандиям? Нижни билё надоштан ина ё нижни билё овардиям. 15 сомон. Мана кадомешам мегирен 15 сомон.